Ассалому алайкум, чӣ шумо? Нас? Нас. Куколка. Спасибо. Эй, хулиганка. Давай танцуй. На меня смотри только. Игрушки твои? На руку. Гулдухтарон, бонувон, нафароне, ки корҷӯянд, ҳамарӯза дар дайректи ман менависед, ки апаи Сабрина, кор меҷӯем, дар куҷо кор кунем, ки маоши хуб дошта бошад, ягон ҷо мо дар кор ёбед. Хоҳарони нозанини ман, модарон, бонувони азиз, чандин маротибаҳо ман шуморо ба кор даъват кардам дар ширкатҳои гуногун, махсусан дар ширкати бонуфузи Фаберлик. Шояд шумо то ҳозир боварӣ надоред, шубҳа доред. Шумо медонед, ки кормандони ширкати Фаберлик имрӯзҳо чӣ қадар маошҳои калон калон ба даст меоранд. Шахсан худи ман ба чашмонам дидам, ки ойликҳои калон мегиранд. Як сирро ба шумо мекушоям: имрӯзҳо дар ҷумҳурии мо ягона кормандони ширкати Фаберлик маошҳои калонтарин мегиранд, барое ки маоши онҳо дар давоми як моҳ нест, дар байни 21 рӯз маош мегиранд. Ғайр аз ин, бонус мегиранд. Ширкат зуд зуд озмуну конкурсҳо мегузаронад ва ғайр аз ин. Распаковочка, ребят. Кори нави мо ба ғайри ҳунармандимон бо як кори нав ба уҳда гирифтем, косметикаи нав овардем. Фикр мекунам, ки мисли ҳамин сурудон бо сифати аълои худ сари маро баланд мекунед. Барои шумо истифода кунед, агар маъқул шуд, мо Анталияро бо доставка мекунем. Это уходовая косметика от Зулайхо. Поздравляем, кстати. Хуш омадед. Миҷгонаҷони хубу дугонаи дарёдили ман, раҳмат, азизам, барои тӯҳфаҳои соли навӣ. Ана, ба фикрам, ки барои ман аст. Оҳ, раҳмат, ширин, қадар тӯҳфаҳои зебо. Ман ошиқи анами освежителоям. Набо дониста барои ман освежитель кардааст. Ман аз анаминамуча. Миҷгонаҷон, қатъи ҷанот ҳол дорем. На, дига мо се нафара распаковка мекунем. Тӯҳфаи чӣ қадар зебо! Ман ошиқи борои аълосифати туям, дугонаҷон. Набо қадар чизои хушрӯ тӯҳфа кардӣ. И шарфа бин, бин, оҳо, чӣ қадар болопӯши хушрӯ! Раҳмат, Миҷгонаҷон, барои тӯҳфаҳои зебо. Соли нави шуморо муборак бошад. На, болопӯшо, курткаву шубачора бинем барои духтарако. Баъд ана ин сумкачаҳои дастия бинем. Ой, светаш. Чӣ хеле кунам цветаш сафеди банафша. Сумкачора бинед, ино ҳамашон барои кӯдакҳо аст. Ҳозир калеёра нишон тиём. Ана тӯҳфаи соли нави ман. Ҳозир ман шумода корзинаи гулама нишон тиям, як ҳаловат баред. Дӯстони азиз, бинед, чӣ қадар як гули зебо аст. Ин гули сеҳрнок аст. Барои чӣ? Ин гулҳо пажмурда намешаванд, бӯяшонам чандин солҳо меистад, бӯяш гум намешавад ва боз дар зебогӣ бениҳоят зебо аст. Инро шумо метавонед ҳам барои зебогии хона, ҳам барои хушбӯии хона гиред ва ё ин ки барои шахси азизатон, наздикатон. Чун дар арафаи соли нав қарор дорем, тӯҳфаи беҳтаринро ҳадя намоед. Ва ин гулҳо гулҳои ғайриоддиянд. Ино бо собун тайёр мешаванд, ҳамаш кори дастӣ ва чӣ хеле ки ба интихобу завқи шумо дар кор бошад, анамин хел тайёр карда ба шумо дастрас мекунанд. Шояд бисёриҳои шумо саҳифаи Soap Flowersро шиносед. Ман дуюм се маротиба мешавад, ки аз ино мегирам. Ҳама вақт барои хона ва боз барои тӯҳфаам мегирам. Якташро як сол пеш гирифта будам, то ҳол бӯяш дар хона истодагӣ. Шумо инро ҳамчун декор истифода бурда метавонед. Ҳамчунин ин гул ба ҷои освежитель дар хонаи шумо истифода бурда мешавад. Освежитель чӣ хел аст? Як маротиба истифода мекунед, баъди 10 дақиқа бӯяш гум мешавад, вале ин освежителе ҳаст, ки 24 соат не, 3 сол дар шумо хизмат мекунад. Агар барои азизонатон то ҳол тӯҳфаи соли навӣ ҳадя накарда бошед, пас ин беҳтарин ҳадя аст ва ҳамчунин зебо аст, ки албатта ки аз қабули ин намуди ҳадя хурсанд мешаванд. Ин намуди гулҳое, ки бо собун тайёр мешаванд, шумо дар дилхоҳ ҷой истифода бурда метавонед: дар хона, корхона, офис, ҳар куҷоида хоҳед, истифода мекунед. Ҳам ба ҷои декор аст, ҳамчунин бӯяш форам аст. Баъди 3 соле ки бӯяш гум шуд, шумо метавонед, ки ин гулҳои зеборо ҳамчун собун истифода баред. Сифаташ анамихел аст. Ва аз ҳама хубии ин гулдаста дар чи аст, ки нархаш арзон аст. Шумо метавонед, ки тӯҳфаи соли навиро бо тахфифи соли навӣ аз саҳифаи Soap Flowers харид кунед. Анаи патачора бинед, шумо хушро кира бинед. Ду ошёна аст. Хай, ошёнаи якумашда бозичаҳо гузоштагӣ, ҳама либосу чизҳои лозимаи кӯдак дар дуюм ошёна аст. Набинед, калеҳоро бинед, клатчҳоро бинед барои духтаракҳо, ҳамаш барои кӯдакҳо. Ана баъд фатаҳоя бинед. Магазин ягон 10-15 рӯз пеш кушода мешуд, тамоми кӯдакҳо либосҳошон аз ҳамин ҷо мегирифтанд. Ин куртаҳои ани. Бачаи хушрӯ ки боша? Ой, дар телевизор тамошо куниш мембула мохи. Апай бахила. Чокар. Брюк тангак. Ви, брюк шаранги звездои Америка пӯшида. Аяя. Бонуҷони азиз, ташаккур барои тӯҳфаи зебо. Як сабад пур аз лимонҳои ватан. Дар ҳақиқат ман зиёд лимонро дӯст медорам. Лимонро ҳам лимончой карда менӯшам, ҳам обашро ҷафида, ҳамрӯи об якҷоя карда, намак карда менӯшам. Хуллас, дониста барои ман ин лимонҳоро тӯҳфа кардед. Ташаккур.